салому алейкум, шумо дар канали Собири Today ва ирӯз бо шумо ма автори канал Сулаймон ва Абдуҷаббор оператор. Дар ин канал видеоҳо дар бораи гирифтани РВП, ВНЖ ва паспорти российский ва инчунин хабарҳо дар бораи тамоми тоҷикое ки дар Россия зиндагӣ мекунанд, дар бораи онҳо хабарҳо ва маълумотҳои нав пешниҳод карда мешавад. Имрӯза видеои мо дар бораи гирифтани РВП. Ма лично аз опити худам нақл мекунам ки чӣ хел РВП гирифтам. И загранпаспорти тоҷикӣ, дар дуруш РВП ва временная прописка. РВП, инами РВП-ро мо дар 2 рӯз споридем. Рӯзи якум аз ҷиҳати бениҳоят зиёд будани очерат мо натавонистем спорида. Биёед якҷоя ҳамин видеоро тамошо кунем. Марҳамат, рӯзи якум. Успеть намекни. Пока списки намешем. Пока иже кор намекунам. Рӯз панҷшанбе ту саҳари барвақт биё. Панҷшанбе. Оле беҳтамоша кун. Ма ҳей наҷаштам камера кунам. Регистрация национальной разрешение на работу. Итак, дар рӯзи аввал аз сабаби зиёд будани одам мо натавонистем ки РВП-ро спорем. Итак, рӯзи дуюм. Дар рӯзи дуюм мо соати 6 саҳар ба паспортни стол рафта очерат гирифтем барои споридани РВП-и худ. Биёед тамошо мекунем ки дуюм рӯз чӣ хел гузашт. Охо рӯзи якум рафтем ва очерат аби чӣ хел буд? Конкретно очерат буд ку успет накардем. Оз яку саҳари барвақт гуфти ҳоз мери очерата мегири. Ман не рафтам ку бахда дамҷа ҳеч канал да банам худо. Охи вай рӯзи приёмни набуда да? Ҳеч ки нест ай вақт худо. Бале. Чӣ ва пеш мешинам? Ҳа. Раст. Не, ҳеч ки неста. Эйно кадом иштагиё? Салому алейкум. Списка каде? Биё бро списка ка. Бро якон чам. О. Қапки ҷон. Ихи қапша. Шумо да кадом кош чӣ меспориш мо? Мо РВП да. О, бисёр кор кута мерам хо мерам. Вай, рафтани? Одам зиёд дош, иша хора да гирес. И прописка да. Прописка. Се касе маган нав. Якум номи хидмалайс иншалло. Ма не, шефай. Не. Барои РВП охӯ, барои РВП. Дуто мекун, вара хаста. Аста, аши. РВП да биё иншалло спис. Боша, якум номи хидмат намис. Число шамонама. Число 4 навчара охӯем. 07 Ҳафта я? Да, зару. 18. Мерафти. Акрон чӣ буд? Давлат. Мешиносам. Чамо да ҷаб нахусатес. Кариму ба Хадурҷон ависо худам ҷарава. Боре менесам. Не, не, де унай ду давбе. Давбе во дамҷа. Фамилия Хатимина чӣ худмеш? Чӣ да? Баҳодур чӣ? Фамилия? Каримов.
خیلی گویا من آواز باید سخورم نکی Делала договор. А я что, блин? Тоже 3 дня тут. Я 5 лет. Уведомление подается копия ННН, налоговый орган. Ваша организация ни разу не привлекала иностранных граждан. Данных на вашу... Ya bana be. İnemi bahçe karo şehir pek işte gel. Ya sıra ya bir kuşu sıra diyorum. Bu ki şans Bez sonra фото гирифтам. Фақадам خیلی بهتره بهش خودم درآمده گفتم حالش کردم. آقا چقدر هنوز صورت نموز. Ya da mak kahvesem. آقا چه بگی؟ İyi kamera mekanı koyun dedi. İyi bayrağı ha. Ama Burak şava pasport российский. Короче, пера споридем. Баъди иққад давдав иққад ҷамидану гаштан очра ждат итаку споридем ша гирифтам. Я ҳафта пас барои справка мебием ки иркутск рӯй кардагиам. Справкаро мегирем. Бо далша мефаҳмем ки чи куҷо рӯй мекунанд бо адуми ҳамин мешавем да короче. баъди споридани РВП ҳамун рӯз як бародари тоҷик аст, студенти тоҷик ки мо РВП худро гирифт, мо он бародарро табрик кардем ва бародаро агар ҳамин видео ба шумо маъқул шуда бошад дар комментария нависед, дар канал подписатсия кунед ва видеои ояндаи мо дар бораи тайёрӣ ба споридани РВП мешавад.